чигуна тарсҳоро аз худ дур созем? Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, Фарохҷон раҳмати калон. Тарс ин чи аст? Тарс ин ягон ҷисми бадан нест. Мана мисол чашма даст карда мешавад, гӯша даст карда мешавад, биния даст карда мешавад. Ин узви бадан аст. Тарса даст карда намешавад, чунки вай ҷисм нест. Тарс ин як чизе аст ки пайдо мешавад дар майнаи сари одам. Вақте ки ҳамин одам роҳи наҷоти ҳалли масъала дида наметавад, тарс пайдо мешавад. Мисол вай дида наметавад ки бизнес кунам накунам, ё ки ин кора кунам мешуда буд ё намешуда буд. Вақте ки одам сараш ба комбинатсияи ҳамин фикрҳои хатоя ҷамъ мекунад, баъд тарс зиёд шудан мегирад. Раҳо ёфтан, дур шудан, сета ваш кор кардан дар кор сета. Якум тарса паса худ монед, ақиб бимонед ки агар ҳамина накунам, мисол ҳамин кора накунам, чӣ проблема пайдо мешавад. Сразу мефаҳмед ки кунам беҳтар. Дуюм, сар кунед, действовать кунед. Вақте ки одам сар кард, таваҷҷӯҳаш зиёд мешавад, эмоцияш зиёд мешавад, рӯҳбаланд шудан мегирад. Ҳамин кардан гиред, рӯҳбаланд шудан мегиред, боваритон зиёд шудан мегирад, тарс гум шудан мегирад. Сеюмин чизе ки тарса нес мекунад илмай. Тарс ба монанди торикиай, а илм ба монанди ҳамин равшаниай. Одам аз кадом чӣ метарсад? Ҳамон чизе ки намефаҳмад, ҳамон чи торик назараш ба, ҳамон чизе надидан аст, чӣ халлаш намеёбад. Бале, вақте ки ҳамон соҳиба илм гирифт,